Ин сехи бофандагии корхонаи атласи Хуҷанд аст. Матои атлас дар Тоҷикистон танҳо дар ҳамин ҷо истеҳсол мешавад. Ин корхона соли 1931 таъсис шуда, дастгоҳҳои бофандагии он тӯли тақрибан 80 сол фаъол аст. Рӯзҳои мо иқтидори тавлидотии корхона поин рафт. Матои атлас аз абрешим истеҳсол мешавад ва тору пуди он то расидан ба сехи бофандагӣ марҳалаҳои тӯлонии кори дастиро дар сехи дигар тай мекунад. Ин барои бофандаҳо мо тайёр кардастем ҳозир атласа, барои ҳамон нахҳое ки дар протсессҳои пештара канда мешавад, нахҳои мо баста истода тайёр карди бофандаҳо тайёр кардаистем. Истиқлолият муборак, истиқлолият муборак. Ин дуюмаш, сеюмаш ба ин ба ҳозир художникҳои ҳамин корхона нақшаи дидосиянд. Анакун ҳозир ман баъд аз ҳамин 20 сол муборак, хел ки ба шумо гуфтам, дуюм намуди атлас истиқлолият муборак мебурод. Давомаша ҳозир мо кор карда истодем. Ман ҳозир вақте ки тайёр мешавад, баъд гуфта метавонам. Рассомону наққошони корхона рангу бор ва ороишоту навиштаҷоти ҷашнӣ ба ифтихори 20-умин солгарди истиқлолияти Тоҷикистонро низ ба мато дастӣ нақш мекунанд. Навальный мегӯяд, давраи тоҷикӣ давра мегӯяд, ҳамон кор омадан баъд мо нусха мепатоем, нақшае ки атлас ба мешавад. Ана ҳамон атласи мо зиёда аз 20 ҷоҳо гузашта, ана ҳамон атласи мо тайёр мешавад. Корхонаи Хуҷанд Атлас замони шӯравӣ умдатан аз нахи абрешими маҳаллӣ солона то 2 миллион метр 80 нав матои атласро тавлид мекард. Баъди пошхӯрии шӯравӣ ва шикаста шудани занҷирҳои истеҳсолии ин корхона нерӯи тавлидотиаш коҳиш ёфт. Соли гузашта корхонаи Хуҷанд Атлас ҳудуди 100 ҳазор метр 7 намуди матои атласро ба бозори дохилӣ баровард, ки ҳар кадом бо рангу бор ва ороишоти хоси худ аз ҳам фарқ мекунад. Аз сӯи дигар, дар рӯзҳои мо атласи тоҷикӣ дар бозори дохилӣ ба рақобати атласҳои Узбакистон ва Чин рӯбарӯ шудааст. Он матоҳои атласе ки аз давлатҳои ҳамсоя меоянд, вақте ки онҳо боҷи гумрукиро ва андозҳое ки чӣ тавре ки мо андозбандӣ дар андозбандӣ давлатҳо мо ҳастему тамоми намуди андозҳоро месупорем, вақте ки онҳорам ҳамин хел шавад, агар ин рақобати дуруст мешуд ва дар он вақт бигузор гӯё ки харидорон, яъне духтарон, модарони тоҷик дар вақти харидани атлас албатта нигоҳ мекарданд ба сифат ва рангҳои атлас, ки албатта боварӣ комил дорам, ки матои атласи Хуҷанд барои фурӯш бештару хубтар мерафт. Ин боз барои равнақу пешрафти корхонаи мо ёрдами хуб мешуд. Ҳар бозори фурӯшгоҳи Тоҷикистон растаҳои ҷудогонаи атлас дорад ва хусусан баҳорон савдо дар он гарм мешавад. Аммо дар бозорҳои маҳаллӣ атласҳои воридотии Чин ва Узбакистон тадриҷан ҷои атласи маҳаллиро танг мекунад. Атласи тоҷикӣ кам истеҳсол мешавад ва дар ҳама бозору фурӯшгоҳҳои маҳаллӣ дастрас нест. Сӯғри ҳачи манам тонам азам кунам натонам. 15 сомона укои ширин. Мана 5 сомон дига 155 дид ава дига азонам кунам. Як мош. Не, набошад намешад. Насиб бошад, аку барои чӣ харидед ин атласа? Барои духтарам, духтарам ҷой бидодосим. Рӯй шад, арӯс гуфта, қасово шавад, хушрӯй шавад, бабахт шавад, хушбахт шавад. Хушбахт бошад. Розӣ шед, куҷо? Дар ҳоле ки тоҷирони маҳаллӣ мегӯянд, дар бозори дохилии Тоҷикистон ба атласи худӣ талабот зиёд аст, коршиносон баронанд, ки барои таъмин кардани бозори дохилии Тоҷикистон бо атласи худӣ ягона корхонаи атласбофии Тоҷикистон дар Хуҷанд ба дастгирии давлат ниёз дорад, бахусус дар хариди пиллаи маҳаллӣ бо нархи арзон аз бозори ҷаҳонӣ. Якумаш, аз ҷиҳати иқтисодӣ гирем, агар мумкин аст, ба онҳо ҳама гуна Мисол, ашёи хом бо нархи арзонтар, бисёр арзонтар дода шавад, андозҳои муайян, мисол, андоз аз фоида, дигар дигар озод карда шаванд. Ва дуюм, ин тарафи ташкилиш, яъне бояд ки, мисол, Кумитаи сармоягузорӣ ёки Палатаи савдои Тоҷикистон ҳамин атласи Тоҷикистонро дар дигар намоишномаҳои дунё муаррифӣ кунаду, мисол, мегӯем ки ба атласи чӣ хеле ки мо медонем, агар хуб бурорад, сифати атласи тоҷикӣ беҳтарин аст. Ба ҳар як бонувони тоҷик, албатта, ин либоси миллӣ мезебад, зебанда аст. Бигзор духтарони тоҷики мо, занону бонувони мо, бигзор либоси миллии худамонро пӯшанд, албатта. Бисёр зебо ҳаст. Инро ва пештар шоҳзодагон мепӯшиданд.